хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе 112 микрорайон духонагаҳ квартира дар 8 мошона қарор дорад. 42 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ аст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. доми 9 ошонагаҳ лифт дорад. отопление. хона дар наздики мактаб роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 410 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, поёни бозори Корвон, духонагаҳ квартира дар 1 ошона қарор дорад. 42 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ аст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хонаро срочно по учуди чораш фурӯхта мешавад. нархаш 235 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Тусунзода, сехонагаҳ квартира дар 2 мошона қарор дорад. 78 квадрат метр ремонти хонаҳо замонавӣ. об ва светаш доимӣ аст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хонаро бо чизи чораш фурӯхта мешавад. дар наздики мактаб садик роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 360 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепа, маҳаллаи Ҳоҷи Шариф, 4хонагаҳ квартира дар 3 мошона қарор дорад. 108 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ аст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. нархаш 260 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагии соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, тарафи Гипразим, военный городок, духонагаҳ квартира дар 9 мошона қарор дорад. 80 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт коробка аст. об ва светаш доимӣ аст. ҳуҷҷатош 100% аст. дом лифт дорад. нархаш 273 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, духонагаҳ квартира дар 9 мошона қарор дорад. 63 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт коробка аст. об ва светаш доимӣ аст. ҳуҷҷатош 100% аст. доми 11 ошонагаҳ. нархаш 210 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, 2 сотиқ заминай хона дуошонагаҳ, 5 дар хона, об ва светаш доимӣ аст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. гирдаш маҳкам аст. ремонти хонаҳо замонавӣ.
ҳамаи хонаҳо евроремонт. Подкулуч тайёр кардагиан хонаро сорочина фурӯхта мешавад. Нархаш 340,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед.